ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборо бо муҳимтарин хабари гузоришҳои тоза мустақиман аз студияи марказии телевизиони Тоҷикистон пешкашатон мегардонем. Дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. ба истиқболи рӯзи дониш 15 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Синои пойтахт ба фаъолияти муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии Марьям оғози расмӣ бахшиданд. Гузориши Умар Қурбонзода дар ин хусус. 15 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Лермонтофи ноҳияи Синои пойтахт муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии Марьямро мавриди истифода қарор доданд. Иттилоъ дода шуд ки бинои нави Кӯдакистон дар доираи нақшаи чорабиниҳои ободонӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва тадбирҳои созандаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе сохта шудааст. Сохтмони муассиса моҳи феврали соли 2023 оғоз гардида дар муҳлати 16 моҳ ҷавобгоҳ ба талаботи меъмориву шаҳрсозӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Исломҷон Муродов бунёд гардидааст. Дар вақти сохтмон зиёда аз 150 сокини маҳаллӣ бо кор таъмин гардиданд. Муассисаи тозабунёд аз 3 ошёна ва таҳхона иборат буда барои 200 кӯдак пешбинӣ ва дар он барои инкишофи зеҳни кӯдакон аз худ кардани донишҳои замонавӣ ва машғул шудани онҳо ба бозиҳои гуногуни шавқовар шароити хуб фароҳам оварда шудааст. Ҳамаи ҳуҷраҳои таълимӣ, боғча бо лавозими зарурӣ аз ҷумла мезу курсӣ ва ҳар гуна бозичаҳои кӯдакона таъмин буда омӯзиш дар он бо 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ сурат мегирад. Дар Кӯдакистони нав 30 парастор ва кормандони соҳаи педагогию маъмурӣ ва техникӣ ба кор таъмин шуданд. мо бисёр хушҳол ҳастем ки имрӯз бо иштироки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боғчаи кӯдаконаи хусусии Марьям ба истифода дода шуд. дар муассисаи мо тамоми шароитҳои зарурӣ барои таълиму тарбияи кӯдакон мавҷуд аст. мо омӯзгорон кӯшиш мекунем ки кӯдакону наврасонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намоем. дар саҳни ҳавлии боғча 6 айвонча, нуқтаҳои бозии кӯдакон, ҳайкалчаҳои қаҳрамонҳои афсонавӣ, фаввораҳои зебову назаррабо ва дигар воситаҳои дилхушӣ сохта шудааст ки ба муҳити ин мавзеъ зебоии дигар мебахшад. ҳудуди муассиса ҳамчунин бо гулу дарахтони ороишӣ сабзкорӣ шудааст. тибқи лоиҳа дар ин муассиса барои 10 гурӯҳ ҳуҷраҳои хоб, мусиқӣ, рақс, рассомӣ, ҳамчунин ҳамом, толори варзишӣ ва майдончаи бозӣ сохта шуда, дар арафаи таҷлил аз 34-солагии истиқлоли давлатӣ ҳамчун тӯҳфаи арзанда ба кӯдакони хуштолии замони соҳиби истиқлолӣ мавриди истифода қарор гирифт. миннатдории самимии худро ба ҷаноби олии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки таваҷҷӯҳи зиёд ба соҳаи маориф дошта пайваста барои рушди ин соҳа саҳми арзанда мегузоранд. махсусан дар рӯҳияи худшиносиву худогоҳӣ ва ватандӯстӣ тарбия кардани насли наврасу ҷавон ба мо омӯзгорон пайваста тавсияву маслиҳатҳои муфид медиҳанд. махз иқдомҳои созандаи пешвои миллат моро водор ба он мекунад дар тарбияи насли наврас саҳми арзандаи худро гузорем. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ бо шароити фароҳамшуда ба сифати корҳо баҳои баланд дода иброз доштанд ки таҳсилоти томактабӣ барои ташаккули қобилияти зеҳнии наврасон марҳалаи хеле муҳим ба ҳисоб меравад. таъкид гардид ки вусъати чунин иқдомҳои ватандӯстона метавонад дар самти иҷрои талаботи стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 дар хусуси фарогирии ҳарчи бештари кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ нақш гузорад. ифтитоҳи Кӯдакистони замонавиро пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тӯҳфаи арзишманд номида ба соҳибкори ҳимматбаланд барои ин иқдоми наку арзи сипос карданд. аз мураббиён даъват намуданд ки бо истифода аз шароити мусоид кӯдаконро дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намоянд то онҳо дар оянда барои пешрафти Тоҷикистони соҳиби истиқлол саҳми арзишманди худро гузоранд.
15 август ҳамчунин бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе марҳилаи дуюми муассисаи таълимии хусусии Ҳоризон мавриди истифода қарор дода шуд. Шаҳзод Раҷабзода гузориш медиҳад. 15 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе марҳилаи дуюми муассисаи таълимии хусусии Ҳоризонро ифтитоҳ намуданд. зимни шиносоӣ бо шароити муассиса ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки иншоот барои ба таҳсил фаро гирифтани 820 хонанда дар як баст пешбинӣ шуда, дар он 54 омӯзгори соҳибтахассус бо кор таъмин шуданд. бинои таълимӣ дорои 38 синфхонаи муҷаҳҳаз, ҳуҷраҳои корӣ, толори фарҳанг бо 500 ҷойнишаст, китобхона, ошхона, толору майдончаи варзишӣ ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон буда ҷавобгӯ ба талаботи байналмилалӣ сохта шудааст. кабинетҳои фаннӣ аз ҷумла физика, химия, биология, технология информатсионӣ ва дигар шароити мусоиди таълимӣ ба ташаккули дониши муҳассилин мусоидат менамояд. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мерасонам, ки мо насли наврас дар чунин муассисаҳои замонавии барҳаво таҳсил карда истодаем. дар муассисаи таълимии хусусии Ҳоризон таълим ба забони англисӣ ба роҳ монда шуда ба тамоми шароитҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. ҳар ки бо забони худ сухандон гардад, донистани сад забон осон гардад. мо насли наврас ба ин иқдоми пешгирифтаи ҷаноби олӣ ҷавобан ваъда медиҳем, ки бо баҳои хубу аъло хонда ба ватани азизамон хизмат менамоем. барои фароҳам овардани шароити муосир синфхонаҳо бо компютерҳои навтарин ва таҷҳизоти интерактивӣ таъмин гардиданд. ҳамзамон системаи гармидиҳӣ, равшанидиҳии каммасраф ва дастрасӣ ба шабакаи интернети босуръат шароити мувофиқро барои омӯзиш фароҳам меоранд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар робита ба дуруст ба роҳ мондани сифати таълиму тарбия таъкид намуданд, ки маориф самти афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат аст ва сармоягузорӣ ба он сармоягузорӣ ба ояндаи кишвар мебошад. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки раванди таълим дар муассиса пурра бо забони англисӣ ҷараён мегирад ва он бо системаи STEM Education, ки яке аз пурнуфузтарин низоми омӯзиш дар давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон ба шумор меравад, роҳандозӣ гардидааст. ҳамчунин ҷиҳати дар сатҳи баланд гузарондани машғулиятҳо ба муассиса омӯзгорони ҷавону ботаҷриба аз дохил ва хориҷи кишвар ҷалб гардиданд. мо омӯзгорон бо ҳисси баланди масъулиятнокӣ дар назди пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ваъда медиҳем, ки барои омода намудани насли наврас ва тарбия намудани ҷавонони имрӯза камар мебандем. аз фурсат истифода бурда ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдорӣ ва сипоси самимонаи худро изҳор менамоем, ки барои мо чунин мактаби замонавиро ифтитоҳ намуданд. ифтитоҳи ин муассиса як қадами устувор дар роҳи татбиқи стратегияи миллии рушди маориф то соли 2040 мебошад ва ба тақвияти нерӯи зеҳнии насли наврас, боло бурдани сатҳи саводнокӣ ва тавсеаи имкониятҳои таълимӣ мусоидат хоҳад кард. ман ҳамчун омӯзгор миннатдории худро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мерасонам, ки барои мо чунин як бинои нави замонавиро ифтитоҳ намуданд. мо кӯшиш менамоем, ки насли наврасро тавре тарбия намоем, ки дар оянда ҳамчун насли созандаи ватан ба воя бирасанд ва номбардори ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ шаванд. дар муассиса бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоиди зист ва таълим ҳамзамон хобгоҳ барои 280 нафар омода шудааст. бо дар назардошти талаботи рӯзафзуни ҷомеа ба таълимоти босифат дар ояндаи наздик нақша гирифта шудааст, ки имконияти қабул то 1500 хонанда
расонида шавад. Сарвари давлат ифтитоҳи чунин муассисаи замонавиро намунаи возеҳи шарикии давлат ва бахши хусусӣ дар соҳаи маориф арзёбӣ намуда. Ба соҳибкори ватандӯсту баландҳиммат Наврӯз Юнусов барои ин иқдоми наҷиб изҳори ташаккур намуданд ва ба омӯзгорон барои тарбияи насли соҳибмаърифат ва доную тавоно дастуру тавсияҳо доданд. баъди ифтитоҳи марҳилаи дуюми муассисаи таълимии хусусии ҳоризон дар маҳаллаи сомонии ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба фаъолияти муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 129 оғоз бахшиданд. Шаҳри бештар дар гузориши Қурбонзода. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 129 дар маҳаллаи Сомони ноҳияи Фирдавсӣ сеюмин иншооти соҳаи маориф аст ки санаи 15 август бо иштироки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ифтитоҳ ёфт. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 129 соли 1968 барои 620 нафар хонанда ба истифода дода шуда буд ки хонандагон бинобар сабаби набудани ҷои нишаст дар 3 баст таълим мегирифтанд. муассиса хело ҳам дар шароити паст қарор дошта буд. дар муассиса толори варзишӣ, китобхона барои кӯдакон, китобхонаи электронӣ, варзишгоҳ, маҷлисгоҳ, ошхона тамоман вуҷуд надошт. иншоо дар идомаи ташаббусҳои раҳнамунсози роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти беҳсозии фазои таълиму тарбия ва рушди соҳаи илму маориф аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Умар Алимадов сохта шудааст. ба ҳолати имрӯз шумораи хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 129 дар маҳаллаи Сомони ноҳияи Фирдавсӣ 1733 нафарро ташкил медиҳад. иншоот имкони дар беҳтарин шароит ба таҳсил фаро гирифтани насли ояндаи миллатро дорад, зеро синфхонаҳои муҷаҳҳаз бо муҳимтарин лавозимоти хониш барои 3400 хонанда дар 2 баст пешбинӣ шудааст. бо ташаббусҳои маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, шогирдони мо соҳиби муассисаи таълимии наву замонавӣ бо тамоми шароит барои таълиму донишандозӣ шудаанд. ин иқдоми наҷиби пешвои миллатамон масъулияти мо омӯзгоронро дар таълиму тарбияи насли наврас дучанд сохта боиси он мегардад ки хонандагон бо завқу майли бештар барномаҳои таълимиро аз худ намоянд. кабинетҳои фаннии химия, биология, физика, география, технологияи меҳнат, омодагии ибтидоии ҳарбӣ ва технологияи иттилоотӣ мутобиқ ба талабот сохта шуда ба ташаккули зеҳну тафаккури хонандагон замина хоҳад гузошт. истифода аз 2 китобхона, электронӣ ва анъанавии дастрасии хонандагонро ба адабиёт ва барномаҳои таълимии дар сомонаҳо махфуз таъмин месозад. муассиса дар маҷмӯъ дорои наздик ба 60 компютери пайваст бо шабакаи байналмилалии интернет аст. дар бунёди ин иншоот сокинони бисёри маҳаллӣ соҳиби кор ва маоши хуб шуданд. мо сохтмончиён кӯшиш кардем ки маҳсулоти хуби ватаниро истифода кунем. хеле хушҳол ҳастем ки бо бунёди ин иншоот зарраеам бошад дар рушди соҳаи маориф саҳм гузоштем. толори барҳаво ва муҷаҳҳази варзиш ки дар муассиса сохта шудааст ба тарғибу ташаккули тарзи ҳаёти солим ва ҷисман обутоб ёфтани хонандагон мусоидат мекунад. маҷлисгоҳ бо 310 ҷойи нишаст, ошхона бо 216 ҷойи нишаст, ҳуҷраи табиб ва дигар иншооти ёрирасон ки дар муассиса сохта шуданд дар маҷмӯъ ба беҳбудии сифати таҳсил ва кору фаъолияти омӯзгорон замина мегузорад. зимни шиносоӣ бо шароиту имконоти ин муассисаи нави таълимӣ пешвои миллат ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, саҳмгузорӣ дар соҳибилм шудани насли наврасро амали шоиста унвон намуданд. аз ин хотир ба соҳибкори саховатпешаю ватандост барои ин ташаббуси воло арзи сипос намуда омӯзгорони ин муассисаи зеборо ба таълиму тарбияи хуби насли оянда ҳидоят карданд. 15 август раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Исмоилии Сомонии пойтахт муассисаи таҳсилоти томактаби Афрӯзаро мавриди истифода қарор доданд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. имрӯз раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе
مؤسسه تحصیلات تامکتبی افروزه را مورد بهره برداری قرار دادند. رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی نخست با شرایط فراهم آورده تعلیم و تربیه در کودکستان مذکور شناس گردیدند. اطلاع داده شد که مؤسسه تامکتبی مذکور از 3 آشیانه و تهخانه عبارت بوده برای به تعلیم و تربیه فرا گرفتن 120 نفر کودک در 10 گروه پیش بینی گردیده است. کودکستان مذکور دارای صنفخانه‌های تعلیمی، حجره‌های کاری مأموریت و طبیبان، حجره‌های خواب، آشخانه، تالارهای فرهنگی و ورزشی میباشند که در آنها همه شرایط‌ها فراهم گردیدند. برای استراحت و فراغت و سالمگردانی کودکان باشد در صحن بینا ایوانچه‌های تابستانه و میدانچه بازی بهره تربیت گیرندگان بنیاد گردیدند. ضمن شناسایی با شرایط در کودکستان، رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی مسئولین را وظیفه‌دار نمودند که در سمت بلند برداشتن سطح و صفت تعلیم، تربیه کودکان و نورسان در روحیه وطن دوستی و افتخار ملی دقت اولین درجه ظاهر نمایند. раҳои бахшидани кишвар аз бомбаси коммуникатсионӣ яке аз 4 ҳадафи стратегияи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб меёбад. дар доираи татбиқи ин ҳадаф дар тоҷикистон нақд пул ва роҳҳои дорои аҳамияти байналмилалӣ дошта сохта шуда имконият барои ҳаракат дар 4 фасли сол таъмин гардид. наврӯзшоҳи азизулло гузориш медиҳад. бунёду мавриди истифода қарор гирифтани 4 нақд ва пулроҳҳо дар масири душанбе кулобхорух ба рушди боркашонии байналмилалӣ, сайёҳӣ ва рафтуомади шаҳрвандон мусоидат намуд. муҳимтар аз ҳама монеаҳо бартараф ва ҳаракат дар ин масир давоми 4 фасли сол таъмин шуд. рӯзҳои душвори гузаштаро имрӯз сокинони Бадахшон ҳамчун хотира ёд меоранд. роҳҳо дар Бадахшон пешвақт вайрону валангур буданд. оле бибинед пешвои миллат чӣ хел роҳҳо ба мо сохта истодааст. раҳмати калон ба пешвои миллат. тоҷикистон дар рейтинги кишварҳо аз ҷиҳати сифати роҳҳо дар байни иттиҳоди давлатҳои мустақил мақоми дуюм ва дар байни кишварҳои осиёи марказӣ мақоми аввалро ишғол намудааст. طبق ҳамин арзёбӣ соли 2016 сифати роҳҳои тоҷикистон дар зинаи 50-ум буд. ин дар ҳолест ки дар солҳои аввали соҳибистиқлолӣ роҳу нақлиёт яке аз мушкилоти асосӣ маҳсуб меёфт ва дар фасли зимистону аввали баҳор ҳатто моҳҳо аз як минтақа ба минтақаи дигар рафта намешуд. бунёди роҳ, пул ва нақдҳо дар солҳои истиқлоли давлатӣ имкон фароҳам овард ки ҷумҳурии тоҷикистон аз бомбасти коммуникатсионӣ раҳо ёбад ва имконият барои рафтан аз як гӯша ба гӯшаи дигари кишвар дар 4 фасли сол таъмин гардад. имрӯз қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун транзит истифода мегардад. татбиқи сиёсати созандаи роҳбари давлат ва амалишавии ҳадафҳои стратегӣ ба рушди боркашонии байналмилалӣ тавассути қаламрави тоҷикистон аз ҷумла роҳи душанбе-хорух кулма мусоидат намуд. дар замони пешин дар ҳадди 5-6 моҳ маҳкам будани ин роҳҳо ва рафту омад накардани мардум ва кашонидани бору молу хизмат натавониста расонидани ин гунакорҳо албатта ба иқтисодиёти он минтақа таъсири манфӣ мерасон, мушкилоти зиёдеро меовард. акони имрӯз дар он минтақа низ рушди тиҷорат, рушди саноат, рушди соҳаи кишоварзӣ, рушди соҳаҳои дар маҷмӯъ соҳаи иқтисоди халқ зиёд аст. дар идомаи амалишавии ҳадафҳои ҳукумати кишвар ҳоло таҷдиди қилъаи қалъаи Ванҷ даромадгоҳи рӯшони роҳи Душанбе-Кулма ҷараён дорад. дар бисёр қисматҳо аллакай барои ҳаракат мутобиқ ба талабот шароит фароҳам оварда шудааст. дар дигар қидаҳо бартарафкунии қисматҳои кӯҳ, сангу хок, ҳамворкунӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид барои ҳаракати нақлиёт ҷараён дорад. дар доираи иҷрои супоришҳои роҳбари давлат, анҷоми босифати кор ва фароҳамсозии шароит барои хизматрасонии сатҳи баланд аз ҳадафи асосии маркази татбиқи лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе-Чаноқ маҳсуб меёбад. дар доираи бунёди қитъаи қалъаи Хумб, Ванҷ даромадгоҳи рӯшон, 15 пули мошингузар, 2 нақби калон, 5 долони зидди тармавӣ ва 200 қубури обгузар сохта мешавад. дар заминаи дастгирию таваҷҷуҳи пайвастаи ҳукумати кишвар кӯҳҳои сарбафалак шикофта шуда барои рафтуомади шаҳрвандон ва интиқоли молу маҳсулот мутобиқ ба талабот имконият фароҳам оварда мешавад.
ҳоло дар маҷмӯъ ҷиҳати саривақт ва тибқи меъёрҳои лоиҳавӣ ба анҷом расонидани сохтмон 225 техникаю механизмҳо сафарбар карда шудааст. дар асри сохтмон 886 нафар каргару мутахассис ба шуғли доимӣ таъмин ҳастанд. солҳои пеш вақте ки ба пойтахти кишварамон шаҳри душанбе распор мешудем, қариб давоми 2-3 рӯз ба мушкилиҳои зиёде рӯбарӯ мегаштем ва имрӯз хушбахтона роҳҳои аз пойтахти кишвар то ноҳияи Дарвоз, аз ноҳияи Дарвоз то шаҳри Хӯроқ ана сохта шуда истоданд, аз навсозӣ шуда истоданд. дар дигар қисматҳои қилъаи қалайхон ванҷ даромадгоҳи рӯшони роҳи аҳамияти байналмилалӣ доштаи Душанбе Кулма асфалтпӯшкунӣ идома дорад. раванди сохтмон ва натиҷаҳо собитгари он аст ки ҳадафҳои ҳукумати кишвар марҳила ба марҳила амалӣ ва заминаҳо барои рушди дучанд таъмин мешавад. баъди пурра мавриди истифода қарор гирифтани роҳ на танҳо мутобиқ ба талаботи сатҳи ҷаҳонӣ барои хизматрасонӣ шароит фароҳам оварда мешавад, муҳимтар аз ҳама фосилаи роҳ 17 километр кӯтоҳ мегардад. масофаи қитъаи қалъаи Хумб Ванҷ даромадгоҳи рӯшони роҳи Душанбе Кулма 109 километрро ташкил медиҳад. баъди ба истифода дода шудани ин қитъа он ба 92 километр баробар гардида масофаи роҳ 17 километр кӯтоҳ мешавад. қитъаи қалайхун Ванҷ даромадгоҳи рӯшон ба долони байналмилалӣ тааллуқ дошта, бунёди он барои васеъ шудани имкониятҳои боркашонӣ дар минтақа нигаронида шудааст. ин масир яке аз қисматҳои душворгузари роҳ дар Тоҷикистон маҳсуб меёфт ва бо татбиқи нақшаҳо аз ҷониби ҳукумати кишвар барои шаҳрвандон тадриҷан шароити беҳтар барои зиндагии пурсаодат фароҳам оварда мешавад. маҳз дар солҳои истиқлоли давлатӣ Тоҷикистон аз бумбасти коммуникатсионӣ раҳо ёфт ва имконият барои рафтуомад дар 4 фасли сол фароҳам шуд. таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт, сарфа шудани вақту сӯзишворӣ, мусоид шудани имконият барои кашондани молу маҳсулот ва равнақи имкониятҳои транзитии Тоҷикистон аз ҷумлаи афзалиятҳои асосии бунёди қитъаи қалайхун Ванҷ даромадгоҳи рӯшони роҳи Душанбе Кулма маҳсуб меёбад. наврӯзҳои Азизло, Искандари Саид, Баҳодури Ҳасан, Бадахшон, Ахбор. идомаи барнома ба истиқболи ҷашни 34-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Восе раванди корҳои омодагӣ мароми тоза касб намудааст. дар ин замина ба суръати корҳои бунёдкориву сӯзандагӣ тозаву озода намудани назди ташкилоту муассисаҳо, фароҳамсозии шароити кору хизматрасонӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ дар ноҳия диққати зарурӣ равона гардидааст. Анваршоҳ Сайдализода гузориш медиҳад. истиқлолият чун рамзи озодию ягонагӣ ба мо тамоми имкониятҳоро фароҳам оварда, чун хуршеди дурахшон роҳи ояндаи моро нуру зиё бахшид ва баҳри амалӣ намудани ҳадафу мақсадҳои накӯ нерӯи тозаро эҳдос сохт. маҳз бо пайки ин неъмати бебаҳо имрӯз кишвари моро дар арсаи байналмилалӣ мешиносанду ба тамоми дастовард ва фарҳангу тамаддуни гузаштаи мо арҷ мегузоранд. дар як муддати кӯтоҳ истиқлолият тавонист ки чун нерӯ ба пешрафту шукуфоии миллати тоҷик заминаи мустаҳкам гузорад. имрӯзҳо омодагиҳо ба истиқболи сазовори 34-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар сатҳи баланд ба роҳ монда шудааст. ҷиҳати таҷлили бошукӯҳи ин санаи муҳими таърихӣ дар ноҳияи Восе, масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, соҳибкорони бонангу ори маҳаллӣ ва сокинони шарафманд омодагиҳои ҳамаҷониба дида тадбирҳои обудонию сӯзандагиро рӯз аз рӯз вусъат мебахшанд. сокинони сарбаланди ноҳияи Восе дарк менамоянд ки истиқлоли давлатӣ муқаддастарину арзишмандтарин неъмати дунё, рукни асосии давлати озод, рамзи шарафу номуси ватандорӣ ва нерӯи таконбахши ҳаёти ҳаррӯзаи мост. маҳз бо дарки ҳамин маънӣ имрӯзҳо сокинони заҳматқарини ноҳияи Восе баҳри таҳкими истиқлол, ҳифзи арзишҳои миллӣ, ривоҷи бунёдкорию сӯзандагӣ ва ободкориҳо, рушду пешрафти соҳаҳои гуногуни ҷомеа камари ҳиммат ба 34-умин солгари ҷашни фархондаи миллат истиқлоли давлатиро бо дастовардҳои назараси меҳнатӣ хушу хотирмон пешвоз хоҳанд гирифт. аз 408 иншооте ки бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша гирифта шудааст, то имрӯз 318 иншоот ба истифода дода шудааст ва дар арафаи 34-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша аст ки зиёда аз 30 иншооти дигар ба истифода дода шавад.
واقعا در دوران صاحب استقلالی مملکت соҳаҳои мухталифи ноҳияи восеъ ба хусус саноат, иқтисод, кишоварзӣ, маорифу тандурустӣ, фарҳангу варзиш, рушду нумӯ намудан ва дигар гунеҳои азим ба вуқӯъ пайваст ки ин ҳамаро сокинони шарафманди ноҳия ба иқдому tashabbus, сиёсати созанда ва дастуру ҳидоятҳои беназири пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рабт медиҳанд. таваҷҷӯҳ ғамхориҳои давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бобати фароҳамсозии шароити кору хизматрасонӣ ва зиндагии шоиста роҳияи сокинони ин ноҳияро баланд бардошта ҳамарӯза дар татбиқи нақшаву ҳадафҳои неку созанда, бунёду навсозии иншооти таъиноти гуногун аз ҷумла таъмири роҳу пул, кашонидани хатти оби нӯшокӣ, ободу зебогардонии муҳити коргоҳу корхона ва манзилҳои истиқоматӣ, инчунин беҳтар намудани инфраструктураи ҷамоатҳои шаҳрак ва деҳоти ноҳия сокинони матин ирода ҳиссаи арзанда мегузоранд. дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ноҳияи восеъ низ аз ҷиҳати инфраструктураи гуногун дар ҳоли рушд қарор дорад ва имрӯз бо ташаббус ва ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат ҷавонони соҳибватан, соҳибкорони саховатпеша имрӯз кӯшиш намуда истодаанд ки дар бунёди муассисаҳои таълимӣ, бунёди муассисаҳои томактабӣ, гулгаштҳо, марказҳои саломатӣ, ҳамчунин боғҳо ва дар самти инфраструктураи соҳаи варзиш дар баробари ин бунёди роҳҳои наву замонавӣ бениҳоят саҳми арзанда гузошта истодаанд ва мо боварӣ дорем ки ҷашни 34-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои арзанда бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намоянд. корҳои бунёдкорию созандагӣ дар ҷамоати шаҳрак ва деҳоти ноҳияи восеъ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, шарикони рушд ва ҷалби соҳибкорону аҳолии ватандӯст ҷараён дошта масъулон рӯз аз рӯз талош намуда истоданд ки бо дасту дили нек ва иродаи қавӣ корҳои омодагиро сифатан хуб анҷом дода ҷашни бузурги сиёсии миллӣ 34-солагии истиқлоли давлатиро дар сатҳи баланд ва дастовардҳои рӯзафзун таҷлил намоянд. Анваршо Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи восеъ, ахбор. тамошобинони гиромӣ, барномаи иттилоотии ахбор дар ҳамин ҷо ба поён мерасад. барномаҳои дигари телевизиони Тоҷикистон идома дорад. Бо мо бимонед.